салом алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. хушомадед ҳама каса. дӯстони азиз, барои пешрафти шабака ҳатман дар навор лайк гузошта ва обуна шавед. фикри худтона дар поини навор нависед. дӯстон, ай ҳамаи шумо ман миннатдорам ки маро дастгирӣ мекунед, лайк мемонед, обуна мешавед ва видеоро ба дӯстонатон мефиристед. миннатдоргии худмат ман ҳамеша барои шумо баён мекунам. имрӯз як қиссаеро мехоҳам пешкаши шумо гардонам ки ин қисса ҳақиқат дорад, маънои зиёд дорад. барои ҳамон хотир шабакаро дастгирӣ мекунем. иншоалло ки наворҳои ҷолиб, наворҳои беҳтарин кӯшиш мекунам ҳамарӯза пешкаши шумо гардонам. бори дигар аз шумо миннатдорам. шурӯъ мекунам ба хондани номае ки имрӯз ба дасти мо омада расидааст. салом алайкум ба тамоми шунавандагони шабакаи қадамшоҳи соев. шунавандаи доимии шумоям ки ҳар қиссаи шуморо пайгирӣ карда гӯш менамоям. вале ростии гапро гӯям, бори аввал аст ки нома менависам. чун медонам ки нафарони зиёде ба дарду мушкилиҳои хеш ба шумо муроҷиат мекунанду шумо то андозае ба онҳо кӯмак менамоед. бинобар ин ман низ пас аз зиёд андешаҳо кардан ба хулосае омадам ки тариқи номаам ба шумо дарди дил кунам. шояд ба ин васли каме ҳам бошад, ором гардонам диламро. ҳарчанд шиква кардан ба мард намезебад ва ғайбат худ эътиқоди бегонаро дур месозад, вале имрӯз маҷбурам ки ба шикоят лаб воҳ кунам. аз солҳои мактабхониям умедаро дӯст медоштам. ӯ аз дигар ҳамсабақонам ҳам дар ҳусну ҷамол ва ҳам дар рафтору гуфтор ба куллӣ фарқ мекард. дар хушмуомилагӣ, эҳтироми инсон, хусусан калонсолон, гуфтори нарм дошт. бо меҳру муҳаббат ҳарф заданаш ҳамто надошт. гарчи дигар ҳамсабақонам ба вай тақлид мекарданд, аммо баробар шуда наметавонистанд. давоми чанд муддате ки ману умеда шинос будем, тез вомехӯрдем. тамоми рафтору гуфтор ва хислатҳои ӯро омӯхтам. дарк кардам ки вай тамоми рафторҳои ҳамидаи инсониро дорост. аз ин рӯ қавл додам ки баъди хатми мактаби миёна ҳуҷҷатҳоямро ба донишгоҳи дӯстдоштаам супорида таҳсиламро идома медиҳам ва пас аз хатми курси дуюм ӯро аз волидонаш хостгорӣ намуда арӯси хонадонамон мегардонам. ӯ низ чун маро дӯст медошт, эҳтиромам мекарду ҳеҷ гуфтаҳоямро рад намекард. ба тамоми фикру пешниҳодҳои ман бо меҳрубонӣ ҷавоб мегуфт. бо умеда худро хушбахт медидам. вақте ки якҷо аз мактаб берун мешудем, вориди дунёи пурафсонаи ишқу муҳаббат ва умеду орзуҳои ширини ҷавонӣ мегаштам, ки он охир надошт. мактаби миёнаро низ хатм карда, ба донишгоҳе ки ба он шомил шудан орзуи деринаи ман буд, дохил шуда сазовори номи донишҷӯӣ гаштам. ҳамин тавр ба курси дуюм гузашта, айёми хонадоршавӣ ҳам фаро расид. чун ба волидонам пешниҳод кардам ки бо духтари дӯстдоштаам издивоҷ кардан мехоҳам. дар хонамон қиёмат қоим гашт. ҷангу ҷанҷолу хархашаро мебинед. модарам ду пояшро ба як мӯза андохта, ман кайҳо боз барояд арӯз пайдо намуда бо волидонаш ҳам маслиҳат низ кардаам. агар хоҳӣ духтари дилхоҳамро қабул кун, агар нахоҳӣ ту писари ман нестӣ, ман ба ту коре надорам. модар, намегирам духтари интихоб кардаи шуморо, зеро ман азизи дилу дида дорам ки аз ҷонам ҳам зиёдтар дӯсташ медорам. духтари бо тарбия аст, эҳтиромамро ба ҷо меорад.
тамоми гуфтаҳоямро ба ҷону дил ва сари хам қабул мекунад. пас чаро ӯро неву дигареро ба занӣ гирам? гуфтам ба модарам: дар бало мондам. бо сад ранҷу азоб туро ба дунё овардаю камол додам. акнун имрӯз забон баровардӣ? маро гап ёд медиҳӣ? гапам яктост: хоҳӣ ҳамин, нахоҳӣ ихтиёр дорӣ. суханашонро қатъӣ гуфт модарам. мегӯянд ки одам бо дуо месабзад. бинобар ин ба хотири дуои волидонро гирифтан ноилоҷ розӣ шудам, вале назди онҳо шарт мондам. майлаш, ман духтари гуфтаатонро қабул мекунам, вале хоҳиш мекунам, ки ақаллан ба хотири дили духтар умедаро дар назар доштам. як маротиба ба хонаи онҳо рафта аз волидонаш ӯро хостгорӣ кунам. модарам боре ҳам ба хостгорӣ рафт, вале шартҳои зиёде монданд, ки падару модари Умеда розӣ нашуда ба онҳо ҷавоби рад доданд. ҳамин тавр маро бо духтари интихоб кардааш модарам хонадор кард. гарчанд ба ин хонадоршавӣ розӣ набудам, ноилоҷ ба тақдир тан дода хотири модарам хомӯш пеша намудам ва дар тараддуди тӯй шудам. хулоса тӯи бошукӯҳе баргузор карда бо сад умеду орзу арӯс овардам, вале сад афсӯс, ки ӯ тамоми орзуҳоямро барбод дод. шаби аввал маро аз зиндагӣ дилсарду аз зангирӣ пушаймон намуд. ӯ нодухтар баромад. чун арӯсро биист пайдо кардам, сахт асабӣ шуда чунон лату кӯпаш кардам, ки ногуфтанист. аммо ба ин ҳама нигоҳ накарда бо кӣ ҳамхоба шуданашро нагуфт. дидам, ки на ба зурию на ба лату кӯп хатое кардаашро нақл намекунад. ваъдаи дурӯғинаш додам, ки агар рости гапро гӯӣ, ҷавобатро намедиҳам ва то ахир умр бо ту зиндагӣ хоҳам кард. ҳамин тавр фаҳмидам, ки падарандараш ҳангоми набудани модараш зурран ба номуси ӯ даст задааст. аз шунидани ин суханон ба қавле шок шудам, вале худро ба даст гирифта асли воқеаро ба модарам, ки духтари таърифӣ ва арӯси интихоб кардааш буд, нақл кардам, чун ман ба ин издивоҷ розӣ набудам. модарам боварам накарда ҳатто зиёд сарзанишам кард, вале бадтар, ки модарам арӯсро даъват намуд, якҷоя ӯро ба беморхона бурдем. мутаассифона дар ҷавоб нодухтар буданашро фаҳмидем. бахусус модарам сараш хам худро гунаҳгор мешуморид. аз келини интихоб кардааш пушаймон шуда афсӯс мехӯрд. аммо дигар чӣ чора? бо ғам хӯрдан, пушаймон шудан магар кори хуб мешавад? модари арӯс бошад гирьяву нола карда пеши мо бахшиш мепурсиду духтарро дуои бад мекард, ки аҳли оилаашонро шарманда кардааст. модарам чун арӯси интихоб кардаашро нодухтар пайдо намуд, бароям ваъда дод, ки ҳар кор карда духтари дӯстдоштаамро бароям арӯс мекунад. вале боварӣ доштам, ки Умеда дигар маро қабул намекунад. ва ҳамин тавр ҳам шуд. аз байн ҳафтае нагузашта модарам барои тасаллои дили ман ба хостгории Умеда рафт. аммо ба ӯ худи духтар ҷавоби рад дода гуфтааст, ки дар вақташ барои якҷо шудани мо розӣ набудеду акнун, ки кор чунин ранг гирифт, розӣ шудед? не, ман намехоҳам зани дуюм шавам. фикр мекунам, ки Умеда ҳақ буд ва гуфтаҳояш ҷон доштанд. модарам бори дигар маро ба духтари як хеши дураш хонадор намуд. бадбахтона арӯси навбатӣ низ нодухтар баромад ва субҳро интизор нашуда ҷавобашро додам. аз қаҳр ба модарам гуфтам, ки бо духтари орзуҳоям нею бо ду фоҳиша хонадорам карда ҳаётамро сӯзондед.
дигарбора зан намегирам. охир дигар ба ҳеҷ духтар боварӣ надоштам. нисбат ба тамоми духтарон нафрат пайдо карда, гумон мекардам, ки онҳо ҳама фоҳишаанд. инак аз байн 2 сол гузаштааст. ман ҳанӯз ҳам дар фикри хонадоршавӣ нестам, зеро намехоҳам бори сеюм ҳам нодухтареро ба сад умеду орзу ба хона биёраму баъди чанд соате пеш кунам. ё шояд арӯси навбатиам бокира мебарояд. илҳомҷон аз шаҳри Душанбе. раҳмат, ки ин номаи моро то охирро гӯш кардед. миннатдорем аз шумо барои дастгириятон. бахшиш агар ягон камбудӣ бошад, ягон нофаҳмӣ бошад, чунки мо чунин вақт надорем инро аз ёд кунем, мутолиа кунем, пешкаши шумо гардонем. барои он хотир мо аз шумо бахшиш мепурсем. боқӣ танзияту хонаобод бошед. то наворҳои дигар ҳатман шабакаро дастгирӣ кунен, лайк монен, обуна шавен, видеоро ба дӯстонатон бифиристен. худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад.